хусур ва келин ё худ дар набудани шавҳар ҳолати даҳшатноке ки дар молхона дар байни хусуру келин содир шуда буд. Ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корбони Умр. Акаи Рустам бо сабаби фарзандонаш бузург шуданаш барои таъмин кардани онҳо зиндагӣ кардан барояш хеле мушкил буд, аммо худаш нахоҳад ҳам зиндагӣ ӯро маҷбур мекард ва бо дӯстонаш барои кор кардан ба Федератсияи Росия рафтанро аҳд кард. Бо ҳамин баҳона аз суханҳои занаш ки мегуфт фарзандҳоямон бузург шуда истодааст, ба воя расида истодааст, орзуву ҳавас карданамон лозим ку ва халос шуда буд ва занашро бо пулҳо мехост дафн кунад, яъне ки барои занаш беҳтарин зиндагиро муҳайё кардан мехост. ҳамин тавр акаи Рустам ба Русия низ рафт. Дар хона падари танҳояш ва зану фарзандонаш монд. Афсӯс ки модари акаи Рустам чанд сол пеш вафот карда буд. Вақте аз Русия баргардад, барои падараш зан гирифта доданро реҷа карда буд ва фарзандҳояш ҳоло ҷавон, калонияш синфи 9, майдаҳакӣ бошад синфи 5 мехонданд. Келин бошад дар хона акнун зиндагии онҳоро бояд аз пенсияи падараш истифода бурда истанд. Ҳамин тавр рӯз мегузаронданд. Зани акаи Рустам субҳ шуд, ба сӯи молхона роҳ гирифт. Бояд як говро меҷӯшид. ӯ сателро дар замин гузошт. Вақте ки говро ҷӯшиданро шурӯъ карда буд ки гусола сателро шата заду ширро дар замин резонд. Шире ки барои субҳона омода мешуд, аллакай таги по шуда буд. аз ин ҳолат қаҳр ва ғазаби ин зан омаду гусоларо бо лапотка заду кушт. вақте гов ки бетоқат шуд, бандро кашида ба шиками ин зан заду шикамашро пора пора кард. аз ин овози баланд хусур, яъне падари акаи Рустам давида омад. бо чашми сар бинад ки гусола мурда хоб буд ва келинаш бошад дар замин бо шиками порашуда хоб мекард. ин мард ба даст кетмон гирифту барои тартонидани гоҳ ба сӯяш давид. ногаҳон пояш лағжиду аз ҳуш рафт. вақте ба ҳуш омад, дар беморхона хоб буд. ба ӯ хабар расид, келинаш низ дар ҷои ҳодиса аз дунё чашм пӯшидааст. ин хабари нохушро Мӯйсафед шуниду гуфт: бечора писарам, бой нашавад ҳам кош дар хона меистод ва чунин ҳолатҳо роҳ намедод, гуфта фикр мекард ва гирья мекард. акаи Рустам низ ин хабари нохушро шунида аз одамон қарзу ҳавола кард, ба ватан баргашт. афсӯс ки дигар занаш набуд. хуб дӯстони азиз, қиссаҳое ки ба шумо нақл мекунам аз сомонаҳои иҷтимоӣ гирифта шуда бо забони тоҷикӣ тарҷума кардем ва баъд бар шумо низ нақл кардем. хуб, агар малол нашавад, дар зери видео лайк гузоред ва ба шабакаи мо обуна шуданро фаромӯш накунед.